аҳмад ронандаи таксӣ аст ва мусофиркашӣ мекунад. мегӯяд мошинашро аз як ширкат иҷора гирифтааст. барои пардохти пули мошину ҳамзамон таъмини оилаи калонаш ӯ маҷбур аст бе истироҳат кор кунад. хабари маъни ҳаракати мошинҳои истеҳсолашон то соли 2014 ӯро нороҳат кардааст. метарсад ки аз ягона манбаи даромад маҳрум мешавад. 60% мошиное ки таксӣ ҳастанд солҳои кӯҳна ҳастанд. мошини иҷора гирифтаи аҳмад соли 2007 истеҳсол шудааст, вале тибқи як дастури вазорати нақлиёт ва ҳукумати шаҳри Душанбе аз ин ба баъд танҳо мошинҳои ҳаққи таксиронӣ доранд ки пас аз соли 2014 истеҳсол шуданд. кор нест, мардум ай бекоришон ҳаминҷо омада. дар раёсати нақлиёти шаҳрдорӣ гуфтанд, аллакай ширкатҳои таксиронӣ дар Душанбе ба тоза кардани сафи худ аз мошинҳои кӯҳна шурӯъ кардаанд. мақомот мегӯянд ки феълан дар хиёбонҳои шаҳр беш аз 2300 таксӣ мусофиркашӣ мекунанд ки беш аз 1000 тои он ба қоидаҳои нав мутобиқ нестанд. қоидаҳои таъмини бехатар ҳаракат дар роҳ тағйири илова ворид карда шуд ки дар он омада буд ки синни соли воситаҳои нақлиёт аз 5 сол зиёд набошад. ин ҳам пеш аз ҳама барои чӣ равона карда шуд? барои умуман таъмини бехатари ҳаракат дар пойтахти азизам ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба шаҳрвандони азизамон. коршиносон мегӯянд хизматрасонӣ бояд беҳтар шавад, аммо на аз роҳи расонидани зарар ба кормандони ин соҳа. иқтисоддонҳо бар ин назар ҳастанд ки бояд соҳибони мошин ё ронандаҳо аз ин қоидаи нав ҳадди аққал 1 соли пеш огаҳ карда мешуданд, то корашонро барномарезӣ ва ё аз пайи дарёфти кори дигаре мешуданд. аммо дар раёсати нақлиёт мегӯянд, ронандаҳо бекор намемонанд ва барои онҳо бигзор бо маблағи камтар, аммо ҷойи кор пайдо хоҳанд кард.